15 январ президенти ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон ва кишвари дӯст ва бародари худ хуш омадед. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон ба нишони эҳтироми баланд меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиёнро самимона истиқбол гирифтанд. саҳни фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба хотири пазироии арзандаи меҳмони олиқадр бо парчамҳои давлатии ду кишвар, аксҳои сарони давлатҳои Тоҷикистону Эрон ва шиорҳои тараннумгари дӯстии мардумони ду давлат идона оро ёфта буд. барои истиқбол роҳрави сурх густурда шуда, афсарони горди фахрӣ аз ду тарафи роҳрав саф оростанд. зимни суҳбати кӯтоҳ ки дар толори фурудгоҳ баргузор гардид, сарони ду давлат доир ба барномаи нахустин боздид ва сафари давлатии Масъуд Пизишкиён ба Тоҷикистон табодули назар намуда, аз ҷумла изҳори бовар намуданд ки он дар таърихи муносибатҳои ду кишвари ҳамзабону ҳамфарҳанг саҳифаҳои нав боз мекунад. мавриди зикр аст ки сафари давлатии президенти ҷумҳурии исломии Эрон аз 15 то 17 январ дар ҷумҳурии Тоҷикистон идома ёфта, зимни он мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Эрон, имзои шумораи зиёди санадҳои нави ҳамкорӣ ва чорабиниҳои дигари муҳим аз ҷумла тиҷоратию сармоягузорӣ ва илмию адабӣ дар назар аст. баъди ташриф овардан ба шаҳри Душанбе, пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол, президенти ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён ба хотири эҳтиром ва арҷ гузоштан ба таъриху фарҳанги ғании миллати тоҷик дар пояи муҷассамаи асосгузори давлати бузурги тоҷикон Сомониён Шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузоштанд. дар ин маросим президенти ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиёнро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар намояндагон ҳамроҳӣ намуданд.